ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки созаси хуб ҳастед. Худора шукр, мо ҳам созем нағзем. Дӯстони азиз, имрӯз закасман гирифтам, хостам ки баҳриш мо навор кунам. Уқа закасам хай закаси калон нестай. Амхе закас кардам. Рости гап гелдилядош ҳамаш закасай. Кремо закасан, яъне духи закасай ҳардуш. Рости гап аи духи қариб 6 закас буд. Неким успед накардам ву наличи тамом шидаги будай ё скидка шидаги будан, тамом шидаги будааст. Ҳами дита гирифтам. И увлажняющий кремай хай на иш ай шафтолу уш ай асал ишам хай асал крем для лица, рук и тела. Увлажняющий кремай креми нағзай. Мисол ҳар вақте ки таҳорат мекунӣ метавонӣ ки рӯ қоқ кардӣ ай ҳами крем дар руд кунӣ, рӯ молоимаки хушрӯ мешава. Хай и крем и духиёи зуран скидка буда закас шуда гирифтам. Хай дита успед кардам гирифтанда. Гело вообще зур ҳам худам истифода мебарам, ҳам клиентҳо закас мекунам. Ана ира очищающий тоник для всех типов кож. Ира барои хидмат гирифтагиём. Ишам гел для умывания для всех типов кож. Ишам барои хидмат гирифтам. Ишам барои хидмат гирифтам. Крем для всех типов кож. Инамҷа хай навистагӣ ки против всем возрастных изменения. Ҳар як одам мисол ами 30 ки дуромад мисол бояд ки руша ухаживат куна. Мисол хай бо пешгирӣ мешавад. Анам хеле дӯстони азиз и каталоги навай. Чихеле ки чанд бор дар наворум гуфтам. Канали навай дастгирӣ кунӣ, подписатсия кунӣ, лайк бумонӣ, фикри ақидҳои худтона дар комментария бинависӣ. Мисол ягон чиз агар бихоҳӣ фаҳмидан, мисол савол додан бигирӣ. Метавонам ки мисол маълумотим да продукцияи Феберлик ба Феберлик ҳамеш хубай ки ҳамаи чизаш ҳалалай. Ҳамаи продукцияш ҳалал. Касоне ки кор кардан мехоҳанд, мисол да ҳамаи номеро занг бизана. Ҳамаи нозикиҳои корро мефаҳмонем. Мисол дар группаи мо занҳо бисёрай, занҳои тоҷик. Мисол ҳама каса якҷоя, ҳамаро фаҳмонда, ёд дода, мисол ҳамдигар қатӣ кор мекунем. Иншааллоҳ ки дар коротон пешравӣ мешава. Дӯстони азиз, ай духиро гуфтам, духи нағза, ай духи хидмда гирифтагиём. Уже нами қашидааст. Хай духи нағз. Рости гап ҳар духи маъқулам намешава. И духи маъқул шудак. Ҳам стойкияй, ҳам буш свежияй, дилгир намекуна одама. Ай духи шабидаги ҷои корум рафтагӣ будам, якта ҳамкорам ҳамаро бу кашида истодааст ки як бӯ омадистай, бӯи кӣ боша? Баъд мара дид гуфт и бӯи духит хушрӯ омадам закас кард. Гуфтам майли. Ана и духира дар рӯзи таваллуди шавҳарам бачам закас кардак. Иам духи нағз, ганда, вообще зур буш. Ҳамада маъқул шуд, шавҳарамда маъқул шуд. Рости гап шавҳарам ҳар духиро маъқул намекунад, лекин и духи маъқул шуда. Ва дӯстони азиз, ман худам анами истифода мебарам. И барои қошай, мисол қошда қалам намекунам, ай мекунам. Мисол рӯзи дароз 5 вақт таҳорат мекунам, 3 вақт таҳорат мекунам.
ай ҳамин мисол да хушо мешакм чӣ намерава. Кай ки собуншу кардӣ, баъд мисол мерава мисол ҳар хел цвето дора. Мисол сиёҳ пура сиёҳ, камтар торик, бо ториктар, бо рӯшантар. Ман ҳамин светш мекунам. Шумодам тавсия метиҳам шумоам бикунӣ. Иншааллоҳ ки маъқул мешавад. Шумода ҳамихел кистичка дора. Кистичка дора. Мисол ин кистичкара мисол тар карда ва мисол қошида чӣ хеле ки хита мефура ҳамон хел мисол форма мекунӣ қошида. Баъд дӯстони азиз қаламшам вообще зур оли бигиред шумодам маъқул мешавад. Қалами чашмаӣ барои чашм маслини намерава то агар собун қати бушӯй намерава неким ана ҳами гел для умывания қати бушӯй ҳамихел рута тоб тоза мекуна. И гел для умывания мумкин ки хай бисёриё бидонанд, бисёриё намедонанд. Барои одамои намедонистагӣ ира мисол ҳами саҳар бега рота собуншу намекунива қати ҳами як ами як донаи нахит камтар зиёдтар дасти рута мешӯӣ. Баъд мисол дар кафи дастат мерезию. Баъд рӯҳота хушрӯ шакида молида мисол ранги собунворӣ рота мешӯӣ. ҳамтар мулоима ранге ки ранги пӯсти кӯдаки навшидагидам хеле приятный мешава. Баъди мисол анаи крем и SPF дора бо мисол солнцезащитада дар офтобӣ ягон заларш нестай. Ишам шумодам тавсия метиҳам бигирӣ. Иншааллоҳ ки маъқултон мешава. Иамни барои мисол ҳамин рӯра тоза кардан шумоам бигиред. Иншааллоҳ ки шумодам маъқул мешава. Бо раҳмат мегӯям. Баъд дӯстони азиз аянае гирифтам. Аромат для дома. Вообще ҳар хел запах дора. Лекин ман ҳамин запахша гирифтам. Буш хушрӯ запахиш хонада меистад. Хай ман намедонам ки ҳамин чӯбчаҳоро алов мекунӣ ё ки ира просто так ҳамихел дурuni ҳамида мемонӣ. Дуруни ида овай дурунишда овай уже ира бидида ним шидаст, кам шидаст. ҳамин чӯбчаҳоро дар дуруни ҳамин медозӣ. Акман намедонам ки ира алов мекунӣ намекунӣ ки бачаҳои ман алов кардиянд. лекин алов мекунӣ хеле дуд карда намеиста. Алов мекунӣ хеле сухта меиста. Баъд дига кише гуфтам ин алова чӣ ба ира даргиронде? Ина ҳамихеле ҷош хай сухтагиаю. Дига алов накардем. ҳамихел истодааст. лекин запахш ҳастай. Хай касоне ки истифода бурдагиае мисол тарзи истифода бурданша медонанд метавонед ки дар комментария бинависед. Мисол бо ман мефаҳмам ки ира бояд чӣ хел истифода барӣ. Лекин агар дудам надозумам чӣ хона бӯи хушрӯ мекунад. ҳамин буш ҳаст. Шумодам тавсия метиҳам ҳамин бигиред. Хай чӣ хеле хона бӯи хушрӯ як касам медроя ё ки хитам ё ки мисол фарзандотам мисол приятнее да хона вақте ки бӯи хушрӯ мекунад. Анам хеле дӯстони азиз имрӯза навори ман баҳри шумо. Чӣ хеле ки гуфтам аз барои Аллоҳ канали навай дастгирӣ кунед, подписаться кунед, лайк бимонед, поделиться кунед, лайк бимонед, комментарияда бинависед. Мисол ягон чи агар мехоҳед савол додан ё ки мисол дар мисол продукцияи Фиберлик ягон чиро пурсидан марҳамат пурсидан гиред. Ман оиладор соҳиби 4 фарзанд 3 писару 1 духтар дар шаҳри Химки Московский област зиндагонӣ мекунам. Кор мекунам. Бо ина мисол Фиберликда кор мекунам. Соат ҳози мода 12 шавай меҳмон доштам. Меҳмонам рафтаг.
дастархонма ҷамъгир кардам. Ина мисол бо баҳри шумо навор кардам продуксияи Феберлика. Барои шумо тавсия метавонам, касоне ки кор кардан мехоҳанд, марҳамат занг зана, ё ки заказ карданӣ бошӣ, ҳамин номеро занг бизанӣ ба тамоми шаҳрҳо, чанд давлатҳо. Мисол шумо дар дигар давлатҳо ҳам боша ки занг бизанӣ, ма мисол ҳамо давлатҳо боша, кадом шаҳрҳо боша, адресотонро мегӣ, ма мисол ами чизои заказ кардагии шуморо мисол роӣ мекунам. Шумо авҷа метавонед ки қабул кунӣ заказҳои кардагитонро. Анам хеле дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо барои то ахир навор тамошо кардаантон. Хайр, то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бошед, дӯстони азиз.